Ана насиб боша и говора калон мекунем, мебарем мефурӯшем дар бозор, ана базан мегирем. А? Э Сади! Сади! Ҳа? Чӣ мегӣ? Ма гапи тра нагирифтам, пушаймон шудам. Пушаймон шидӣ? О. Ай тра биё. Ҳа? Пушаймон шидӣ? Ман медонистам ки як рӯз не як рӯз пушаймон мешӣ. Зади вой мана дӯст дошта дорум, дӯст дошта дорум. Дӯст доштат кида карактам? Ҳа? Ба чӣ ба гирӣ дорӣ? Инами саҳар дӯст доштам. Гуфт ки биё ма трай баракати хонагиё мо шинос мекунам та. Ба чо кард? Ба фикрам очашда маъқул нашидӣ, зида айхона сир каракта. Не. И ба фикрам оташда маъқул нашидӣ ки айхона зида сир каракта, ҳа? Не, охи. Фаҳмидум. Апаву хоҳарашда маъқул нашидӣ ки айхона зида сир каракта. Ӯ ба кида маъқул нашидӣ ки гирӣ дорӣ? Маймуни занашда. Во алейкум бар салом. Ине муҳайёҷон ку, я бача дар инстаграм ку девонам када. Ҳами чемам хеле бешиним сарвайрон карда навас. Нишон битон суратча? Бо сайтшда надорой бо? Не, намедорам иҷо. Хушрӯ гира. Бачаи хушрӯ данеса. Меси хай шафшаф карда номеру тарои ку занг бизана. Мешини нависта нависта вақти зиёдта гирифта. Намтаре кунам? Номеру та шиб рӯи куша. 900 444 рафт. О, ана номерошро рӯӣ кард. Так. Аҳа. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Рости гап, як ҳафта шид ки инстаграмда қитид гав мезадам. Ҳамиқа мегуфтам ки номерото рӯӣ ки рӯӣ намекардӣ. Чӣ хел шид ки ирӯз номерото рӯӣ кардӣ? Рости гап, дар хона тоқа мондум, гуфтам якатон суҳбат кунам. Ви, хонато тоқӣ? Меши ки ма пешит биём? Ҳо, чӣ бале? Биё ма хона дар тоқаям. Хай адресото рӯӣ ку, ҳози пешит меём. Оз ма дар инстаграм менависам та, адресҳоро мегум та, дар пеши хона ки расидӣ занг бизан, майли? Майли, майли, ина ҳози меём. Алло. Дар таги домо расидӣ? Ҳо, инам дар таги домтон расидам. Чӣ кор кунам? Ами таги домона бия банкомата. Банкомат? Ҳо, дидам банкомата. Дар номрои ма дар интернети ма 100 сомон бизгарон, то ту хона меоӣ ки ма ягон кино скачать мекунам а интернет. Баъд каса тамошо мекунем. Ҳо, ина ма рафтам ҷон, шод мегзаронам та. Ҳо. Бо занг мезанам. Рақамро дохил Алло. Ина гузарондум номерота. Бо чӣ кор кунам? Ин параи хонамонай ку? Тарафи дасти рост нигоҳ кам, ҷа магазинай. Ая магазин жвачкаву пуфак бигир. Пуфак, жвачка? Ҳози, ҳози, ина ҳози медром мегирам. Пуфаку жвачкара гирифтӣ, зангам бизан. Майли, майли, майли. Ҳо ҷон, ина пуфаки жвачка гирифтум. Бо чӣ кор кунам? Гӯш кун мара. Жвачкара дар даҳанат парто, хойда хойда, пуфака пуф када пуф када лак рафтан бигир. Чӣ? Оли бест? Қити ахмақиник ман медонам тара чӣ кор кунам. Ози бест? 34 55. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, мо як номер хато кардем, пул гузарондем. Номери ҳамун банкоматона гап занед, акаҷон. Ҳа, ин ништа. Хуб. Номер, ҳамун номери телефоне ки хато кардем, ҳамонро ҳам гап занед, ака. 934. Аҳа. Аҳа. Э, ака, ин чӣ хеле номере ки дар як рӯз 12-13 нафар хато мекунад. На чӣ зебоя. Духтари хушрӯ буда, яъне ки ранги айшвайрая я. О, гӯш кун мара. Ҳозир пешаш мерам, фаҳмидӣ? Ман дивижениш мекунам. Марам ранги шоруханам ку. Ранги шорух майдакёши. Ман ранги Амитах бачалу. Гӯш кун, Амитах бачан. Ҳозир ман мерам дивижен мекунам, фаҳмидӣ? Ту би тамошо кун. Ма бисума? Ҳамиҷа би, ҳамиҷа би. Тез забра биё. Бесол бо чизе шид тра гав мезанам. Ман ҳамиҷа буда, буда. Малиш, малиш. Ассалому алайкум, духтараки хушрӯ. Ассалому алайкум. Сози тинҷи, саломатиё зурай. Мешарама, тутхирӣ омадӣ? Акней тутхирӣ тра ростига ба дур дидума. Дига ба мо даи дарахт баргам намерасад. Марҳамат, гирифтан гиред. Не, ман бас кардам. Медонӣ чӣ, духтари хушрӯ? Ишқи ту шаробест. Ишқи ту шаробест ки сӯзад дилу ҷонро. Ҷуз бода нанӯшид, надонад касонро. Эй бачаи ношинос, маро ёр бигир. Адреси мара зи дасти ин мор бигир. Навбати ма шеърхонӣ. Ай тут, ай тут, ай тут, магар ту ин қадар сиёҳӣ? Ай тут, ту магар ин қадар сиёҳӣ? Тути сафедам дар байни сиёҳ ранги баранг. Тут агар сиёҳӣ, ин гул баҳри шумо. Ҳамин шеър баҳри гул буд. Гули дасти мара бин, ёри масти мара бин, месӯзум дар ғамакош, гулпарасти мара бин. Э духтари чашкабуд, бигӯ чӣ ном дорӣ? Э духтари чашкабуд, бигӯ чӣ ном дорӣ? Ба мисли худ ягон дугонаи зебо надорӣ. Дугонам кати гаште, шарми ту наёмад, ҷуръат чӣ гуноҳ дошт, номероша надодӣ.